ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро сар мекунем бародаро, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 98 000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 45 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 98 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Худжанд, 28-ум микрорайон. якхонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 45 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 249 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, тарафи ваини Гарадок, пахтакор. 4 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 396 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 84-ум микрорайон. 3 хонага квартира дар 12-ум ошона қарор дорад. 62 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. доми 12 ошонага. нархаш 480 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 78 квадрат метр.
ремонти хонаҳо замонавӣ, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 235,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Худжанд, 20 микрорайон. якхонага квартира дар дуюм мошона қарор дорад. 35 квадратни метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хонаро бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 195,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Панҷакент, сехонага квартира дар сеюм мошона қарор дорад. 97 квадратни метр. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон, магазин дар наздикиш аст. нархаш 300,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Бухтар, Курган-Тюбе, духонага квартира дар 6 мошона қарор дорад. 55 квадратни метр. новостройка аст. ремонти хонаҳо 60%. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. дар видеои оянда айкуҷо хона монем, айкуҷо квартираи фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтед, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. хай дӯстони азиз, ҳама касе саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.